ما قطعی نهی آدم باید گپ زنم. این عدلی سوال دارم. این عدلی سوال ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бовардарону хоҳарони азиз, умедворам якояки шумо сиҳату саломат мебошед иншааллоҳ. дар ин видеои ман дар шумо мегӯям ки мисол ки барадара паронд, ки корча баровард, чанд кас корча дошт, чанд кас будем, кай мора қапиданд ва кай мора ай сизо сар доданд. ин либосое ки дар танаи ман мебинед, ин либосои сизои Германияи рости гап, чунки мора тамоми чизомона гирифтан, либосомона, техникаомона, ҳама чизомона то ки ҳамаша экспертиза мекунанд ва техникаи мара барои он гирифтанд ки чунки ман доказательства доштам, не записҳо буданд, суратҳо буданд, ҳама буд алҳамдулиллаҳ. хоб бози ма қатъи журналистҳо суҳбат доштам. Журналистҳо гуфтанд ки як қазияра бояд ҳарди тарафа гӯш кунӣ. Мо тарафи барода тиҷера гӯш кардем ки чӣ гуфт оиди ҳамин масъалае ки оиди ҳамин паронпароне ки шида мо гӯш кардем. Гуфтак мора дина сизо сар доданд, дина бегоӣ шав мо мақсади гап ки ма хона омадам, хостам бишинам видео бикунам, аммо мо хоб кардагӣ ки набудем, мора мисол қабида будам, мо тамоман хаста будем. Гуфтам хоб мекунам ва имрӯз видеоро пешкаши шумо мекунам. Ман видеоам бардара тамошо кардам, як хандидам, гуфтам ё аллоҳ, гуфтам ҳамин гапҳоро гуфтам дар муфаттиш гап зада боша агар. Ман гуфтам алҳамдулиллаҳ, чунки беҳад дурӯғ будак, не номи видеош нависаги буд ки мара покушение карданд. Покушениро касе ки намедонад чӣ маъно дорад, покушение вақте ки Додуҷон Атуллоев дар Россия буд, ая ресторан мебироя, хонаш рафтанӣ мешавад ки як кас меояд 7 корчаш тақрибан мезана, намедонам 7-8 корчаш мезана, аммо намурдак, зиндаи то имрӯза. Ана ора мегӯям покушение, суйқасд ба ҷони як кас, мехоҳӣ ки як каса бикушӣ. Ози аз суҳбати ман маълум мешавад ки ягон суйқасд ба ҷон буд, ягон хулиганство буд, ягон разборка буд, ҳамаша мефаҳмед. ин ҳозир ҳам ба журналистҳои тоҷик дахл дорад мегиранд ва ҳам ба миллати тоҷик. Журналистҳо аз ман эҳтиромна хоҳиш карданд ки мо дидем ки барода тиҷаи видеошаро далил кард, албатта ки бо ин амалаш нишон дод ки вай одам мисоли гап дурӯғ гуфтагӣ ва дар ботил мебошад. Аз то эҳтиромна хоҳиш мекунем ки бо як дубл суҳбат кунам, яъне ки бе монтаж, бе ҳеҷ чин. Ман гуфтам хоб, ман кӯшиш мекунам. Чӣ гуна ки ман гуфтам техника надорам, шояд овоз безеб боша, аллоҳу аълам, картинка медонам ки безебай, качествои хуб нестай, узри зиёд. Чӣ гап шид? Барода тиҷаи иҷода мушкилӣ бани ду одам шидагай, Сулаймон Урзиев, канали Шеф Тиҷей ва барода Тиҷей. Боз мегӯмтон барода Тиҷей кист? Барода Тиҷей блогери тоҷик. Албатта ки блогер ин контент мейкер мебошад, шахсе ки контент месозад. Аммо чӣ гунае ки мо мебинем дар шабакаи ютубаш моҳои охир танҳо мисол қиморбозӣ мекунад, яъне ки як мошина мисол 10-15 ҳазор евро мехара, билет мефурӯшад там 40-50 там намедонам 100 ҳазор евро да шояд. Баъд машина як каза метия придагида, баъд мисол там 40-50 ҳазор евро дар кисаш мебиста. Хуб, Тоҷикистон мерава. Дар Тоҷикистон як моҳ истодагӣ буд. Ина омад на видеоро ки ози динак видео кард, и видеоеро ки кард, уже маълум шуд ки мақсади барода тиҷаи кияй. Чӣ гуна ки мо мефаҳмем Тоҷикистон мерава, хай одамои дар кори хати мисол суҳбат мекунанд, яъне ки одамои ҳукумат, одамои дар кориш бо барода суҳбат мекунанд, меояд як видеои провокатсионӣ мекунад. Мисол видеош номаш буд ки мара дар Тоҷикистон чӣ кор карданд. Мисол ака дар Тоҷикистон буд, бояд нақл кунад ки чӣ хел гузашт, чӣ хел нагузашт. 7 минути аввалаш тақрибан ҳамин буд ки то што омад Тоҷикистон, рафтам мара шинохтан, қатъи сурат мегирифтанд, рафтам либосхарӣ арзон карданд, дигар. Баъд нақл кард ки ватан обод шидай, хидматгум кардам дар Душанбе, хусрӯ шидай, мисол ташаккурӣ мекунам ба ҳамин раисои Тоҷикистону, раҳмат мегӯм раисои Тоҷикистону дигар. Баъд гуфт ки ба ҷавонои ҳамин ҷавоно да муроҷиат дорам ки мисол гап назанед, там фикри падару модаратон накунед. Яъне агар гап зани падару модаратон мебаранд ку мисол там милисо. Ҳамин хели гапҳо ки азу ранги ма 5-6 соли биёин дар Европа, Америка, Россия кор кунем, бирен дар Тоҷикистон, як одам бигирен бо бирен Америка, Европа, Россия, ҳамин хел. Хоб видеошо тамошо кардем. Ман як видео карда сабдам. Оиди як зани тоҷике ки як майори милитсия ира таҳдид мекунад. Мисол кори серьёзный буд. Ман ин кора диде сабдам, карда сабдам уже. Бо Сулаймон мо занг задем. Ман фикр кидаҳам оиди видео барода гуфтам, урам гуфт, хатогиёша ёфтем ҳардумон.
хатогиёша ҳардумон гуфтем мақсади гап ҳамин дурӯғоша дурӯғои ҳамон видеоша сулаймон дар охири кор видео кард якта радия ба бародар тиҷей дурӯғгӯйҳои бародар тиҷея гирифт буровард бо факту далел кӯшиш кард ки ҳамон дурӯғгуфтагиёша нишон бутия мо одамони бо таълиму бо тарбияем алҳамдулилла мо дар омма ягон бор дидем ки ами хусусан ман ягон гапи қабеҳ бигӯм яъне ки дашном кунам ҳақорат кунам ки вақте ки мара 500 000 одам тамошо мекунад ман алҳамдулилла бачаи ба тарбияем ман медонам ки дар киҷо мисол дигар бояд чӣ бигӯм дар киҷо хидмат чӣ мегӯянд биқапам субҳаналлоҳ бародар тиҷей вақте ки видеои сулаймона тамошо мекунад менависа гапҳои бародар тиҷей бедалел гап намезанам далелам ҳастай техникои мо дар дасти киянд милисо ҳамаш чунки дар ӯ ҷамъаи далелу ҳастай бародар тиҷей менависонад ки семията фаълон мекунам семия хоҳар дора ки сулаймон модар дора дар оилашон зан доранд фаҳмидастен ҳатто семията фаълон кунам ҳатто мардошонам ақорат кардаги субҳаналлоҳ семията фаълон кунам дар германия ҳамин гапҳоро дар пеши ман бигӯ ё ки биё германия ҳамин гапҳоро дар пеши ман дарун бигӯ ҳамин хел гуфтагиай яъне аз ин видеош дида мешавад ки бародар тиҷей намедонад ки сулаймон дар германия ман фикр мекунам ки сулаймона фикр кард ки сулаймон дар полша дар поланд сулаймон ҳамин комментарияро дар ман роӣ кард ҳамин комментария дар ман занг заду суҳбат кардем ман гуфтам дидим комментарияро хондам гуфтам сулаймон гӯш кун рӯзи сешанбе буд гуфтам мо агар не рӯзи панҷшанбе пеши ки мерем бародар мерем ман медонам ки шаҳраш дар ки ҷояй мисол ҳамун зоизда буд шаҳри калон ай зоист вале бо мегумтон оиди мерем гуфтам мавбато ай пеши қатиш гап мезанӣ не ки дар пеши камера баъд мебинем ки кияе ҳақ яъне ки мо дар ҳақем одам дар ботили моро медонем ку барои ҳамин гуфтем ки бирем мисол атве чапак нашавад чӣ хеле ки тоҷико мекунанд гуфтам дар пеш монай яъне ки дур нестай дар тоҷикистон нестай ки мо муроҷиат кунем ки ту бахшиш пурс чӣ ба моро даршон кардӣ мо гуфтем ба пеша мерем дар пеши видео гап мезананд гуфтем сулаймон гуфт хоб гуфтам хоб ман видеома кардам шидам оди и хоҳари тоҷик хоб кардам ман дар бисёр занг задан яке мебардорам ки сулаймон орзуев мада гуфт ки бародар тиҷей видео кадай беҳад гапҳои безеб гуфтае силкаша гуфт роид кардам тамошо кун силкаша дромадам тамошо кардам видеои бародар тиҷея тамошо кардам беҳад гапҳои безеб гуфтагиай бибинем дар аввали ҳамин видео мози қайд кардам ки бародар тиҷеям хеле кори ҳаром мекунад ҳамун қимор ҳаромай ку намедонам ӯ чанд сум дора намедонам ки ӯ чӣ қадар пул дора бо як катагӣ бо як кибру ғурур ҳамхели суҳбат дора ки мара мошиним 40 000 еврогай шумо ай тафел мерен мехӯрен ман медонам ки шумо ки да социален там иса уса ман агар я попшима буфурӯшам там 3 моҳа пули авқоти шумо мешава ё ки 3 моҳа пули там маоши шумо мешава ҳамхели субҳаналлоҳ бародар тиҷей гап задесай субҳаналлоҳ фикр кадай ки мо ба вай ягон реперем чун мо дар тоҷикистонем вай дар германия ӯ фикр кадай ки дар германия ҳама занакан чун ягон мард нестай дар иҷа субҳаналлоҳ и дар иҷа ӯз тамом накардаг ман хоболу тамошо дорам видеора мегае ира оташ мега назатиай ира оташ назати будай нафа ира ман мехоҳам ки дар шумо бигум аввалда бародар тиҷей намедонист ки дар германия фикр мекунам чунки комментар навис ки ҳамин гапҳоро дар германия дар пеш ма биё бигӯ и одамои даркории мо шумо медонем ки ҳама одамои ҳукумат ба фикрам ки зангаш мезананд бародара мегӯянд ки отаи сулаймон орзуев кияй отаи сулаймон орзуев назати будай назате ки мисоли гап ҳамон коргари калон яъне сиёсатмадори калон сиёсатмадор баъди бародар тиҷей беҳад гапҳои чиз мезананд не қабе и хелай ӯ хелай дар вақте ки сулаймон дар ягон ҳизбу ҳаракат нестай чӣ хеле ки ман дар ягон ҳизбу ҳаракат нестам я мусалмонам ки мехезам динма ҳимоят мекунам баъд мега ки чӣ хеле гап мега дашномаҳо мекуна муҳим мега мақсади гапа бигумтон мега ҳамин касе ки мега ки дар даҳат мега тела мекунам аммо касе ки ай гирди ту меояд қибд ӯрам дар даҳаш тела мекунам дигару дигар ана дар иҷа як гаптон мегум дар гапе ки дар ҳеч ка гуфтагӣ нестам бародаро ман дар роҳи аллоҳ кор мекунам мусалмононро ҳимоят мекунам мусалмоное ки дар германия зиндагӣ мекунанд занг мезананд мада ҳама вақт абдураҳмон додар ягон хизмат буда аста ё ки не ман бачаи изо мекашам дар бисёр ҳолатҳо мегӯм акаҷон ҷазакаллоҳу хайран ташаккури зиёд аллоҳ аз шумо розӣ боша баъд ай ҳама бисёр чиз як гап мегӯянд занг мезананд абдураҳмон ҳамин як одами ҳукуматӣ дар германия тара таҳдид мекунад илтимосат мекунад мо дар хабар ки мо бирем қатид мо бирем бибинем ки онҳо дар германия чӣ хеле суҳбат мекунанд чӣ хеле гап мезананд
субҳаналлоҳ тамоми тоҷикои мусулмони германия мехоҳанд ки ҳамин як кас моро таҳдид кунад бирем ҳамо таҳдид кунанд ки биёй пеши мо исус фалон рӯз мекунем дигар дигар бирем ку ай пеши чӣ хеле гап мезананд онҳо одамои ҳукумати Тоҷикистон. вақте ки бародар тиҷа ин видеоро мекунад дар инстаграмаш сторис мекунад дар инстаграмаш сторис мекунад ки фалони фалони бисмадони як бародарои мусулмони тоҷики худмон ай шаҳри Франкфурт Дюссельдорф омадастанд ай кор. Франкфурт 300 километр 450 километр чанд километр дур аю ки 280 километр омадастанд мебинанд занг мезананд Сулаймонда. Сулаймон меган додар и гуфтаста ки биё. Сулаймон мега ки агар ки ту мард бошӣ бародар дар видеош аллакай видеоша удалил кардагине ки видеоша мо дорем бародар видеоша удалил карда YouTube. Да Сулаймон мега ки ту мард бошӣ ту миёй қатъи ман рӯпарӯ мешинӣ гап мезанӣ рӯпарӯ дар гапи ман дар чашмом гап мезанӣ дар пеши ман гап мезанӣ агар ки қатъи ман вон нахӯрдӣ пас ту там гап заданам метавонӣ тамоми дигару дигар. Шав намедонам соат 10 шавад чанди шавад видеоро партофтагӣ буда ки мо тамошо кардем. пас ин бародаро мебинанд мегӯянд тамом инами ҳозир мегӯянд мо мерасем мерем ба пеша мебинем ки чӣ мега ту будро қатиш гап зад додарҷон мебинем ки чӣ гап мешава. ин мада занг мезанам мега ки якчанд бачаҳо гуфтастанд ки бизанем бирем. баъд ман гуфтам кадом бачаҳо ман гуфтам ки бояд ами бародар тиҷа ягон хитригӣ бокардастанд чун одамои ҳукумат ягон хитригӣ кардастанд гуфт ки бачаҳои Дюссельдорф. ман гуфтам номерошон дар маро ика занг задам ки ба ёро ман мешнохтам гуфтам чо кардӣ Абдурахмонҷон ин масъалаи ба як мақсад ки хестем ба пеши бародар рафтем тақрибан шарш 100 километр буд. чӣ гап шид договор ихе буд ки Сулаймон мерава гап мезана қатъи бародар тиҷа як ба як соат тақрибан 12 гузаштагӣ буд уже яки шав буд тақрибан. видеоро тамошо кардем хестем рафтем ва ёй Франкфурт омадан 300 километр худашам як соат 2 соат мешавад. баъд мо рафтем мақсади гап уже худашам 3 соат мешавад. рафтем ба ҳамун шарш дар расидем и Сулаймон гуфт ки агар ки бародар тоқа наёмад қатиш ягон одам омад ман дар шумо занг мезанам. ман дар ту гуфт занг мезанам ки биё. ман гуфтам майла мо якчанд штхас якчанд кӯча дур будем. иштагӣ ждат доштем ки Сулаймон занг бизанад амо занг мезанам ки занг намезанад. бародар тиҷая ман номероша гирифтам дар пеш ахир мерем. бародар тиҷая ман номероша гирифтам дар Сулаймон дода будам пеш аз оне ки дар шаҳраш будем. шаҳри Зоест Калонай мо намедонем ки дар ки ҷо зиндагӣ мекунад. занг зада бародар тиҷа гуфт ки на ту гуфте ки биё ина ман ба пеш та омадастам. Сулаймон да бародар гуфт ки ҷо бирам. баъд ки бародар адресаш дод ки нами адресда биё. уже мо медонистем ки Сулаймон да ки ҷо мерава. Сулаймон да мошин тоқай ай мошин мефурояд ки мебинад ки 4 кас омадастанд ба пеша. миёнд қатиш салом мекунанд баъд мебинад ки 4 касанд. телефонам мегирад ама занг мезанад ки Абдурахмон гуфт ё 4 касанд. гуфтам тамом. мо ҳай кардем ба пешон омадем. ай ҳама ҷои муҳим. ва ё 4 касанд ки бародар як 4 касанд Сулаймон як кас. баъд ман пеш аз оне ки аз мошин бифурам медонам бародар тиҷа провокатсия кардаста аз ҷониби ҳукумат провокатсияй хеле кори борай. пеш аз оне ки ман бибурам ман медонам ки чӣ мақсад доранд. записа гирон кардам оз так буромадам ва пеш бародар рафтам. аз аввал то охир чӣ хеле ки буд бо мегӯям ки бо далел гап задастам. баъд чӣ гап шид ба пеши бародар рафтам. ман ба пеш бародар рафтам қатиш Сулаймон гап задаста ман нигоҳ дорам ака бародар бояд хича сафед кунад ку бояд хича оправдат кунад ки ман туро ҳақорат кардам барое ки ту маро ихелӣ гуфтӣ. яъне ки ту маро ҳақорат ки ман туро ҳақорат кардам дар ҳолате ки Сулаймон бачаи даштомкунанда нестаи дар пеши 100,000 одам то ки бибурояу даштом кунад. даштомаш кардагӣ набуд. ман нигоҳ дорам чунки ман медонам ки бародар тиҷаи чӣ хеле одамай штагӣ нахе нигоҳш дорам. медонам ки чӣ гуфтаста ту маро казоб гуфтӣ дигару дигар дар видеот. казоб аз забони арабӣ мешавад дурӯғгӯ. Сулаймон казобш гуфт ки ту дурӯғӣ. мега ки ту маро даштом кардӣ. бародар мега ман гуфтам чӣ даштомат кардай. бародар тиҷа гуфт ки маро казоб гуфт. бо мегӯям ки ҳамаш дар записанд. бародар мега ки маро казоб гуфт. ман гуфтам казоб даштом нестай ҳақорат нестай. казоб дурӯғгӯай. бародар бояд хича оправдат кунад ки ин мара як гап гуфт ба ман ҳақорат карда ман гунаҳгор нестам гунаҳгорияй. вақте ки уже ман тарҷума кардам ки казоб ҳақорат нестай казоб дурӯғгӯай ака бояд то охира бирава бародар. дурӯғ гуфтам
در کجا دروغ گفتم؟ تو доказать که من دروغ گفتم. باکیرا سلیمان گفت. من سلیمان یعنی ما کردم گفتم یعنی ما به ما رو پروی برادر ایستادم گفتم доказать کردم که در کجا دروغ گفتی. چون که من میدونم که در کجا دروغ گفتی. همه دلیلش دارم. دستم در خیابان گفتم که من доказать کردم که در کجا دروغ گفتی. با میگم که همه در запису هستای. در полиция همه این چیزا رو ما دادیم. ما چی میگن ما را دپروس کردن ها ما را نقل کردیم. полиция ما فریاد نکردیم. موضوع گوش کنین. بعدی уже تمام کوزر نداره دیگه برادر. ما گفتم ما доказать کنم که در کجا دروغ گفتگی. با من خیلی گرفته گفت که تو یعنی ما به گفت یعنی ما به ما قطعی سلیمان گپ زدم. کی جورایی کی مرا یعنی خیلی تلا کردنه یعنی ما خیلی یعنی ما اکورات یعنی تلا کرد جورایی برادر کوچه برآورد جورایی برادر کوچه برآورد همونجا پرسر میکنین کوچه برآورد با میگم در запись است صورتش و ویدیو 3 سکونده از ویدیو دما اومدگی نیستای بیا ویدیو رو پیشکش میکنم 3 سکونده مرحمت تماشا کنین کوچه دست دیدی اوزی در پیش ما تکنیک ندارم که با ما تماشا کنم همشو و بعد شما بگم یعنی که سلیمان میپرسش نه ویدیو رو تماشا کردین دیدین ختون که نه کوچه داره دستش جورایی برادر کوچه میبره این بچه این جی ام پرو دیره پرو یک یوتیوبر دیگه نمش با فکر کنم منوشر بود الله اعلم کوچه میبره ای او ما دیدیم که کوچه برو مظفر یعنی ما کدام دویدم خپیدمش میره ما میگم چی بات کوچه برو وردی تو بای کوچه چیکو کدانی تو گفتم کی را زدنی بای کوچه ما خپیدگیمش من پرسیدستم که تو می کوچه را چی با برآوردی و چی مقصد داری خپیدگیمش که با گم کسانه را کوچه نزنه جورای برادر ای همش زپیزه هستای همیشه ما کسی که نمیدونن دهانی داری بانکش پارک هستای دهانی داری گلاونی خوده در این پیش شب که محکمه باید کارتا بدوزی بعد هوی میشوه دامون پیش دهانی داریش پارک هستیم چون که خیلی سویتاکای فناری ایده بولوش اینجا ما 5 متر یعنی ما اومدیم در اینجا از بورم ایش کتف میکپه ایش کتف میکپه ایش یا تمیز لیگا میزنه ایش یا تمیز میزنن اما خیلی کورایوزی بعد چی گپ شد بعد وایوراوزی ما در روی کردن بچه‌ها در فیسبوک سیومکا کردن وایرام و уже айбайниш سیومکا دورانه айбайниш سیومکا کردن уже 50% کار گذاشته یا که 60% کار گذاشته اما ما اول دارم کاماشه برای همین الحمدلله بعد چی گپ شد بعد короче говоря این جوروش اومدگی بودن در اینجازی این ویدیویی که اوزی چی میگن ویدیویی که وایو کردگیان ما صحبتامو تمام میکنم چون که باید یک دوبل در گپ زنم ژورنالیست‌ها گفتن که یک دوبل در گپ زد در آخر همین بعد ویدیو رو تماشا میکنین ان شاء الله سلیمان از اونها پرسید میکنن که شما چی با اومدین چی با کوچه آوردین شما چی با اومدین اصلا ما گفت قطعی برادر باید صحبت کنیم این مرا داشتم کردگی ای اویلاشون مثل خونگیشون تام خواهر مادر همشه این گفت بعد قطعی ما گپ زنه تو گفت چی با اومدگی تو گفت چی با کوچه در قرتاق یادم در قرتاق سلیمان کوچه مودایمی او سلیمان خچه میپرسنده در این مسئله ما همون بچه را تا آخر قبیدگیم که تو چی بایی کورا کردسی بعد میبینین کلی ایو آخرش چی گپ بود بعد چی گپ شد سیم ما 4 کسیم بایورم 4 کسان 4 با 4 بعد 6 کس اینی ما کردم گفتم بستین در اینجا ای گفتم 2 کس گفتم در اینجا بستیم 2 کس گفتم اینایی گفتم عدل تема داره سوال داره در برادر تیجی عدل تمایی گفتم تما اینایی هر داش عدل نیوزی نمونه گپ زنن او آدم برادر تیجی مایدای 31 ساله بچه برادر تیجی مظفر مردکی 35 ساله ایش مردکی 31 ساله این مظفر میترسه و راستی میترسه و نمیره وقتش تو اسنا بعد میره 5 متر میره با میگرده میاد بعد همین فرصت استفاده برده گویا که تما را بعد ما دیگه سباریم دیگه سلیمان میزنه که او برادر میزنه که برادر همش در اینجا میتونین که بفهمین در اینجا چی میگن تلفن با جو کردگی تو که نغلط تو که آیفون 11 مثلا چریکی نشوه یا دیگر برادر کوچه میبره وایش کوچه داره یک دیمش برادر کوچه داره کوچه پرستوی نه کوچه گوکشی سبحان الله یعنی کوچه کشن مثلا کوچه کوخنگی کوخندگی اگون گوش میبری اگون کلون ایکو کوچه را میگیرم میخواد که برادر ما را بزنه که ای کاشتاش یک پاتیشکاش چی میگن پاتیشکا میگن چی میگن نیست پاتیشکا نه یا ایت پوچاش میزنه و میغلطه اون برادر کوچه دستش چیز میکنه میپره
Сулаймон кӯчара мегира ва мепартояд ки то ки бодари мора кӯча назана. Кӯча назана ва дар иҷа чӣ гап шид? Дар иҷа ман диктофон қати яъне ки ҳама записо рафтааст, ҳама овозо аст алҳамдулилла аввалда. И ҷураи барада ҳам бачаи кӯчадор медава Сулаймона мезана. Ма дар пара ки дар иҷа ки буд ман нигоҳшон ма дидам фикр кардам ки Сулаймона кӯча зад дар пешмай. Ман фикр кардам ки Сулаймона кӯча зад. Ман сразу гирифтам ай телефони худам видеора гирон кардам. Ай дигар телефонам, ман ду телефон доштам. Видеора гирон кардам. Ки баъд ҳамихе акиҷои оружия пайдо мешавад ки на мисол я бахтон дидем ки меган бупарон. Дар иҷа Сулаймон мега ки дар почаш бупарон, фикр кард ки дар почаш бупарон, чунки ё кӯча доштан ку гунаҳгоранд. Дар почаш бупарон гуфт иҷоза дорӣ. Дар записиё ман гӯш кардам, хандидем рости гап. Гуфт дар почаш бупарон иҷоза дорӣ. И Сулаймон фикр кард ки и пистолети огнестрела, яъне ки пистолети гуфти гапаму одамкушӣ рости гап. Ки ӯ шхекшус пистоля, касе ки намедона, ман прямо эфири бародарро тамошо кардам, гуфта ки мара пистолети травмат қади задам. Вай травмат нестай. Вай пистолети огнестрел нестай. Вай шхекшус пистоля, яъне ки пистолети газовый. Газовый. Яъне ки варақа парон варақ намедара. Ва ӯ мисоли гап чӣ мегӯянд, амихе як метарсонанд барои ва ё кӯча ки доштанд. Баъд чӣ гап мешава? Ака ӯ қаз дур зиёд давом накард. Баъд ду ҷурае ки бародар тиҷе политсия занг мезананд. Бародар тиҷе ҳам дурӯғ гуфт дар видеош ки субҳаналлоҳ ози и видео барои журналистҳо барои миллат ай то ки бифаҳманд, аммо оиди дурӯғҳои бародар баъд ӯзои наздик видео мекунем вақте ки соҳиби техника мешавам иншаллаҳ. Хуб, як ҷураш аюҷа Нурик Ачкидор занг мезанад политсия, мега ки ja kommen Sie bitte schnell, also die haben Waffen, also kommen Sie zum Sparkasse, also биёен, мега ки ё оружие доранд, ё дар пеши шпаркасан парондестанд. Иҷаш боша и бачаи кӯчадор дар сёмкаро мебинед охир. Иш занг задеста ки биёен ки пистолет дора кӯчи парондестанд, биёен zum Sparkasse, пеши банки Sparkasse биёен. Ҳамихе. Баъд мо дар мошин, also дар опера ози да бо Сулаймон оли бо мо гап мезанем. Сулаймон дар пеши гӯш кунед. Ярах иснай, ярах иср. Намхел ярах иснай, ярах исн. Ё дар и тараф будан сёмка мекардагиё. ин Нурик бародар дар и тараф будан. Сулаймон дар ми тараф. Нурик политсия занг мезана. Баъд мега биёен. И Сулаймон мега ки политсия занг задеси. Мон биёя гане, шумо кӯча доштед, мон биёя ки ин Нурик дастша мегира. Мо фикр кардем ки блефоват кардест, яъне ки просто ки тарсон шоб мо бизанем бирем. Баъд мо шиштем дар мошина рафтем. Дар мошин шиштем рафтем, баъд бародар занг задем. Ай сар дар бародар занг задем, ду бор, се бор, Аллоҳу аълам ҳамин қадар. Ба кадом мақсад? Гуфтем пурсемаш, агар ки политсия занг бизана, пас мо ай шаҳр набурем, бирем политсия то ки выяснит кунем ки чӣ гап шид, чӣ гап нашид. Аммо бародар як бор набардошт, димбора кушт, чихеле шид, ҳамхелӣ кард карочи гавара. Баъд гуфтем окей, мо ҳамин қаштем чақча кардем, алҳамдулилла гуфтем рафтем карочи. Баъд рафтем, ё оказывается политсия меоя, ёра мақсади гап мегиранд, мебаранд, допрос мекунанд дигар ва дигар. Баъд мо рафте сабдем хона уже ки баъд 15 чисам киноге ки ҳастай меоянд оружие қати мисоли гап мегиранд, буфурен дастатона боло кунен дигар ва дигар. Рости гап сёмкошан ҳастай, агар ки удалил накунанд, вале вақте ки телефонҳоро меоранд, баъд пешкаши шумо мекунем иншааллаҳ. Хуб, мора қапидан мақсади гап аз мошино фуроварданд, аз замин хоб карданд, кофтанд оружие надорем. Оружие надоштем, оружие надорем. Аммо бародар тиҷе тухмат кард ки ахзуб бестен, ҷои муҳиме ки бародар тиҷе гуфта ки пистолет бировардан, кӯча бировардан, дар он вақте ки и гапоша бедалел гап зад. Гӯш кунед. Бародар тиҷе гуфт пистолет доштан намечи, парондагиро нишон дод, гуфт кӯча доштан, аммо шикофак дар танаш нишон дод. Агар кӯча мебуд шуд ки шикофак пайдо мешид. Пистолет дар онҷа пайдо шуда ва пистолет парондиянаш. Яъне ки ма далел ва факту доказа дорам ки аз аввал ки кӯча бировард ва ки кӯча дошт. Яъне ки аз тарафи мо ҳеч кӯча надошт. Баъд мо рафтем, баъд амихе бурдан маҳкамон кардан, сизода маҳкамон кардан, шаб соатои 10 шаб буд амиқадар тақрибан. Ва пони либосона бировардан, либосои хушона овардан, ина либосо. Мора намондан дастумона шуштан, барое ки экспертиза бояд мегзаштем ки парондагиай. Мехостанд муайян кунанд ки парондагиай. Ҳамаи дастуро отпечаткиёро гирифтанд, отпечаткиёи дигар хелане ки ба пахта
химичи барои экспертиза мегиранд ки оё порх мондаги аст ё ки мондаги нестай ва бифаҳманд ки чӣ намуди пистолет буд ва ё хиёл карданд ки огнестрелай. Баъд уже диданд бародарак ки гуфтанд шихек шуд пистола ягон мушкилӣ нест 100%. Яъне пистолети газви ягон мушкилӣ нест. Баъд мақсади гап сари шид. Баъд якта бурдан допрос карданд ки чӣ хешид, чӣ омаден. Як бародар тиҷаи Айзоист буд. Айзоист як одамай. Ҳамон шаҳри Зоист, шаҳри бародар. Се рафиқаш Айзоист нестанд, аз дигар шаҳроанд. Морам аз дигар шаҳроем. Гап байни Сулаймон ва ки буд бародар. Гуфт ки Сулаймон даъватш кард. Гуфт ки бихе биё. Сулаймон видеошо тамошо кард, хес рафт. Тамом. Ана и гуфт ки мара покушение кардан. Ана ка шумо худтон разбор карда, покушение фарқ кунед. Субҳаналлоҳ. Баъд чӣ гап шид? Да муфаттиш следователи омадан. Хелмона шинос кардем. Вақте задан даниёра уже биромадем ки мо кием ки нестем. Human rights activist. Даҷаи гапай. Баъд фаҳмодем ки чико кард, ки чико накард, ки чӣ гуфт, ки чӣ нагуфт. Мо гуфтем ки мо кӯшиш мекунем ки бефакту бедалил гап назанем. Ва мо гуфтем ки боз ҳамамо шупаркасатон камера дора. Метавонем ки боз аз уҷра барем, бо камераи моро истифода кунем ва дигару дигар. Ва ҳамаро нақл кардем ва гирифтан се каса ба ҷавобгарӣ мекашанд. Мора сар додан, яъне се каса дар оянда судай, се каса ба ҷавобгарӣ мекашанд. Мо ягон чӣ шикоят накардаем, ягон чӣ занг назадаем, яъне ки ҷурои бародар тиҷаи занг задан политсия ва се каса ба ҷавобгарӣ мекашанд. Се каса. Одами парондагира, яъне ки одаме ки парондак дар онҷа газови пистолет хати як, димаш бародар тиҷаи, семиш рафиқи бародар тиҷаи. Барои ки корча доштанд ва мехостанд ки бикушанд, мисоли ё ки мехостанд корча бизананд. Ва бо ист бародар тиҷаи статияш безебтаракай, чунки бо корчаи калон дошт, корчаи кухнигӣ. Тамом, яъне ки бо чӣ бигум? Бо журналистсози савол ки пайдо кунанд, метавонем ки дар фейсбуки ма бинависонем, чунки ман ягон техника надорам. Ма фейсбук ман кӯшиш мекунам ки дар шумо нишонтон будем чӣ хелияй бародарое ки бародарои наздики худам, хештабор, тамоми бародаро, Аллоҳ аз шумо розӣ боша барои дуоҳотон. Ман ягон чӣ надорам ки дар ман алоқа бубурем беғаз аз телеграме ки як дигар номероай дар таги ҳамин комментари якумта менависам рақамои телеграма, аммо журналистон дар фейсбуки ман нависонем. Ташаккур. Ва ватсапҳои ман ягон чӣ кор намекунад, чунки техникаҳои ман дар дасти политсияи ҳамон шаҳри кияй чӣ мегӯянд бародар тиҷаи қати тамоми либосомон ҳамаро гирифтагиянд. Ва вақте ки политсияи мо биромадем аз ҳама ҷои муҳим ози мо Сулаймон қатили якҷоя видео мекунем. Ба Сулаймона чӣ пурсидагиянд? Даҷа кори бародар ва Сулаймонай ку допросои ваё дигар хелан мақсади гап. Ва коре ки кадагиай ку вақте ки тарҷумон меёранд, Сулаймон гуфт ки беғаз аз тарҷумони форс ман ягон тарҷумона қабул накунам, тарҷумони форс биёрем мада. Тарҷумони форс, яъне тоҷик забон овардан. Он гуфт ман дар русини тоҷикӣ овардан. Гапҳои бародар тиҷая ба муфаттиша перевод кардан ки гуфт чӣ ба омадӣ, яъне ки чӣ ба фарёд кардӣ, чӣ гуфтай? Мақсад яъне ки ба ин шаҳр омадӣ, тра чӣ гуфтай дигар? Даштномаҳои бародар тиҷая ба забони немисӣ ку перевод мекунанд. Валлоҳи қасам занак будай ӯ эронӣ. Занак шарм мекунад ки ба милисияи немиса ҳамин ақората тарҷума кунад. Кришаи ба ин даштномаҳои бародар тиҷаи кришаи аму милисияи муфаттиш кришаш меравад. Дар ҳайрат мемонад ки чихе. Оз мо сам бегоҳӣ бо скайпи кӯшиш мекунем ки бо Муҳаммад Иқболи Садриддин, ма ва Сулаймон ҳамин чизе ки буд ҳамаша бифаҳмонем иншааллоҳ. Ва боз мебинем ки дар оиди Сулаймон чӣ гап шидак. Ва мода чӣ гап шид? Вақте ки мора маълум карданд ки мо кием, мо мисоли гап ютуберое ки роҳи мо дигарай, роҳи вай дигарай, мо ҳуқуқи инсона ҳимоят мекунем дидан, ҳамара дар компютершон ки биромад. Баъд субҳаналлоҳ хандатон мегирад бародарони азиз. Омадан дар мо условия мондан. Ҳамин одам қади дигар аҳво намехӯрем мега. Ин ҳамин одам қади аҳво намехӯрем. Пеши ин ҳамин одам як бор дигар омадем, мо шуморо мега маҳкам мекунем. Ин ҳамин одам қади тамоман мега, ҳамин шаҳр навиен қати ҳамин одам тамоман во нахӯрем мега. Ҳамга хандем рости гап. Гуфтем тамом боша, ягон мушкил нестай. Баъд тамом гуфтанд ки рафиқотон занг бизанен, либостон биёранд, чиз
بیان شما را برند ماشینمون را گرفتن ماشینمون کنفیسکوات کردن بردن و ما را با ماشین اومدن تا که بریم ماشینمون را بگیریم و به خونه را بریم بعد همین خدمشی سرمون دادن به میلی بوسو و شیشتیم رفتیم خونه در روز آینده سود میشود اکنون اگر امکانات هم شود من مثال یاد میتونم که نرم مثال تئوریتیکی اما به هر حال خیلی میبینیم برادر مثال چی مقصد داره گفت که سلیمان بیو در پیش گپ زدیم و پیشش رفت مثال رفیقاش پیرسای زنگ زدن خیلی میبینیم که چی گپ میشه چی گپ نمیشه Ay lofi. Tak nazam. Lofi adam ram gaz zadagi و تو از برد به تیک جومتی همه اومدن تو برای چه آدمای تو برای چه کلچه گرفتی عقیدت ما کردی تو مارکو ها ما اومد صحبت ما خرید کرد ما را خرید کرد یا بو چش تمام میتونی نگاه که درجا ما خطینای odam باید گپ زنم این عدل سوال دارم این عدل راست میگم بیشتر راست میگم بیشتر دو ناو دو تا چیکارشون داری گلمون خیلی چاپ میگی بلا گره پاس کنی تو خیلی گره اوکی شمی نمی بچه اوکی نه تو میگم ما تو تا اینا کار منو یعنی تو آدمو تو آدمو Tira da dano da eu do bigi. Já beto khatma. ای بچه разрешение его, разрешение. Занг за. بگی رازشین تا بخواد که همه هست در کامره رازشینی Aka, parun Timo. Da poşta. پارو Разрешение дурак. Занг за. رازشین Ja, ich viele Leute schießen. Beim Sparkasse durch. Mit Waffen durch. کی بیچی Sparkasse bei Andrea Kaufmann. Bitte schnell. Die Einheit ist uns gestorben. alle sind in Kamera ey alle seid in die Kamera alle seid in die Kamera ruf Polizei Ja, er ist mit Waffen gekommen, diese Leute. Komm. Mit Pistole. 8 Menschen. Ja. Mit Messer. Ja, die kommen unter uns so jetzt. حکم تو پس ازی Amca adresi şey. Ulmestraße Ulmestraße Ulmestraße. Sparkasse. Ja, Ulmestraße.